ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабару гузоришҳо аз телевизиони душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабару гузоришҳои ин соат Сарвинози Нур. Дар оғоз сархати хабарҳо. фароғ гардидани имкониятҳо ҷиҳати иштирок дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, маблағи ҷоизапулии озмунҳои ҷумҳуриявӣ, фуруғи супҳидонои китоб аст, илм, фуруғи маърифат ва Тоҷикистон, ватани азизи ман дар соли равон боз зиёдтар гардид. имкониятҳои татбиқи воситаҳои зеҳни сунъӣ бештар мегардад. идомаи тадбирҳо ва курсҳои омӯзишиву таҳлилӣ аз ҷониби масъулин дар ин самт. чаро Тоҷикистон ба масъалаи об ва пирахҳо таваҷҷӯҳи махсус медиҳад? Пирахҳои Тоҷикистон манбаи ҳаёт барои тамоми кишварҳои Осиёи марказӣ мебошанд. ҳамасола ироаи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ рӯйдоди муҳим буда, дар он баробари таҳлилу натиҷагирӣ аз фаъолияти тамоми соҳа дар назди масъулин вазифаҳои мушаххас баҳри расидан ба дастовардҳои боз ҳам бештар гузошта мешавад. вобаста ба муҳимияти паём таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи ҳамкоронамон. дар баробари масъалаҳои дигар зимни ироаи паёми худ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олӣ иброз намуданд ки ман аз рӯзҳои аввали фаъолияти худ ба ҳайси роҳбари давлат то имрӯз дастгирӣ ва рушди илму маорифро самти афзалиятнок эълон карда дар тӯли беш аз 3 даҳсола ба ин соҳаҳои ҳаётан муҳим таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа ва доимӣ зоҳир менамоям. Зеро хуб медонам ки рушди ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа ва давлат ояндаи бо саодати давлату миллат аз илму маорифи пешрафтаи вобаста аст ки заминаи мустаҳками онҳо имрӯз гузошта мешавад. ба ибораи дигар, ман дастгирӣ ва таваҷҷӯҳ ба ин соҳаҳои муҳиму тақдирсозро сармоягузорӣ ба ояндаи дурахшони миллат ва бақои давлат мешуморам. аз ин лиҳоз ҳукумати мамлакат маблағгузории ин соҳаҳои калидиро мунтазам зиёд менамояд ва ҳар сол ҳаҷми умумии он беш аз 21% хароҷоти буҷети давлатиро ташкил медиҳад. طبق پیام ارائه گردیده پیشوای معظم ملت президенти ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмом Али Раҳмон ки санаи 16 декабри соли 2025 ироя гардид, соҳаи маорифро ҳамчун соҳаи калидӣ арзёбӣ намуд ва маорифро дар самти сиёсати худ дар ҷои аввал мешуморад. вобаста ба ин кормандони соҳаи маорифро ҳамеша таъкид менамояд ки баҳри тарбияи насли наврас бештар аҳамияти ҷиддӣ диҳанд ва ҳамеша талош намоянд, зеро ҷавонон ва насли наврас ояндаи миллат мебошанд. ҳамзамон дар паём зикр шуд ки барои соҳаи маориф дар соли 2026 аз ҳисоби буҷети давлатӣ қариб 14 миллиард сомонӣ пешбинӣ гардидааст ки нисбат ба соли 2025 25.4% ва нисбат ба 10 соли қабл яъне соли 2015 5 баробар зиёд мебошад. вобаста ба ин кормандони вазорати маорифро бошад ҳама сола аз ҷиҳати моддӣ яъне ки ба маоши онҳо илова мегардад ки имсол бошад пешвои муаззами миллат маоши кормандони соҳаи маорифро 25% зиёд намуданд. ин иқдоми самарабахш бештар баҳри омӯзгорон самараи нек аст ва онҳо талош менамоянд ки баҳри тарбия ва таълими насли наврас кӯшиш намоянд ва саю талоши бештар кунанд то ки дар арсаи ҷаҳон Тоҷикистонро муаррифигар бошанд ва бештар ҷавонон дар самти риштаи омӯзгорӣ кӯшиш намоянд то ки дар муассисаҳои таълимии кишвар бештар ҷавонон омӯзгор ҳастанд ва ба онҳо як умеде мебахшад то ки дар оянда омӯзгорони ҷавон кадри ҷавон дар муассисаҳои таълимӣ бештар дар соҳаҳои гуногун аз фанҳои гуногун дарс диҳанд ва ба онҳо умеди дубора бахшидааст. бо ин мақсад ҳукумати мамлакат вазифадор карда мешавад ки вазъи амалишавии стратегияи миллии рушди маориф барои давраи то соли 2030-ро ҳамаҷониба таҳлилу баррасӣ намуда онро тибқи ҳадафҳои нави дар ин самт гузошта шуда такмил диҳад. соли 2019 дар паёми роҳбари давлат солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон шуда буд ки аз он замон 6 сол сипарӣ гардид. ба агентии назорат дар соҳаи маориф ва илм, вазоратҳои маориф ва илм, рушди иқтисод ва савдо, саноат ва технологияҳои нав, академияи миллии илмҳо ва палатаи ҳисоб супориш дода шудааст ки
натиҷаҳои 6 солаи татбиқи чорабиниҳои тасдиқгардидаро ҳамаҷониба таҳлил карда, ҷиҳати бартараф намудани камбудиву монеаҳои ҷойдошта тадбирҳои иловагӣ андешанд. ба хотири ҳарчи зудтар ба фазои ягонаи таҳсилоти байналмилалӣ ворид гардидани маорифи Тоҷикистон соли 2004 ба низоми кредитии таҳсилот гузарондани муассисаҳои таҳсилоти олии мамлакат оғоз гардид ва соли 2014 ҳамаи муассисаҳои зикршуда ба ин низом гузаронида шуданд. баргузории озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст илм фуруғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман дар соли 2026 ҳамчун идомаи сиёсати маорифпарварона ва фарҳангсолории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбаландӣ ва талошу кӯшиши бештари ҷомеаро дар роҳи илмомӯзӣ аз бар кардани осори мондагори фарзандони фарзонаи миллат ва рушди фарҳангу санъати миллию ҷаҳонӣ ба вуҷуд меорад ва ҳазорон кас аз наврасону ҷавонон ба илму дониш ва истеъдоди худ ғолиб гардида насли шоистаи ватан будани худро нишон медиҳанд. барои баргузории озмунҳои мазкур дар соли 2026 дар маҷмӯъ 26 миллиону 420 ҳазор сомонӣ аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷудо карда мешавад. гузориш дар ин бора омода гардидааст. бо шарофати истиқлолу озодӣ, сулҳу суботи комил ва ваҳдати миллӣ дар Тоҷикистони азизи мо барои илму донишомӯзии насли наврасу ҷавон ва рушди ҳамаҷонибаи фарҳангу санъати миллӣ тамоми шароиту имкониятҳои зарурӣ муҳайё карда шудааст. миллати мо дар ҷаҳон ҳамчун миллати фарҳангӣ шинохта шуда, таи солҳои соҳиби истиқлолӣ барои ҳифзу гиромидошти арзишҳои фарҳангӣ тадбирҳои зиёде амалӣ гардиданд. озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст илм фуруғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман низ идомаи ҳамин тадбирандешиҳо мебошад. мавриди зикри хос аст ки чун солҳои қабли соли 2026 низ таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст барои баландбардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, такмили захираи луғавӣ ва мусоидат дар рушди ҷаҳони маънавии ҷомеа баргузор карда мешавад. ҷиҳати боз ҳам такмил ва таҳким бахшидани раванди баргузории озмун ва ҳавасмандсозии бештари иштирокчиён соли 2026 ба низомномаи озмун тағйирот ворид гардида, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоии касбӣ аз ду гурӯҳ ба се гурӯҳи синни солӣ ҷудо карда шуданд. ҳамин тавр соли ҷори озмун дар байни хонандагони синфҳои ибтидоии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии синфҳои 9-11 ва ибтидоии касбӣ баргузор мегардад. бо дар назардошти тағйироти ворид гардида маблағи умумӣ барои баргузорӣ ва қадршиносии ғолибони озмун 8 миллиону 290 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. ин нисбат ба соли 2025 ки барои баргузории озмуни мазкур 6 миллиону 670 ҳазор сомонӣ ҷудо гардида буд, 1 миллиону 620 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. бо мақсади суръат бахшидан ба низоми самарабахши дастгирӣ ва рушди илмҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ, тақвият додани таъсири донишҳои илмӣ ба рушди соҳаҳои ҳаёти кишвар таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тӯли 6 сол аст ки озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат баргузор карда мешавад. соли 2026 низ озмуни мазкур дар доираи татбиқи ҳадафҳои 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф бо мақсади таҳкими тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасии боз ҳам бештар пайдо кардан ба техникаву технологияҳои муосир, тавсеяи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, рушди рақамикунонӣ ва истифодаи дурусти зеҳни сунъӣ, пайванди илм бо истеҳсолот, ҷалби хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши ҳамаҷонибаи илмҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ, ҳамчунин дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ин самтҳо баргузор мегардад. ҷиҳати боз ҳам такмил ва таҳким бахшидани озмун ва таъмин намудани шаффофият дар раванди баргузории он ба низомномаи озмун тағйироту навгониҳо ворид карда шуданд. аз ҷумла портали ҷумҳуриявии озмун таҳия гардида тамоми раванди баргузорӣ, маълумоти иштирокчиёну ғолибон ва саволгузорӣ аз ҷониби аъзои ҳакамони тавассути он сурат мегирад. ҳамчунин санҷиши дониши иштирокчиёни даври чоруми озмун аввалан ба воситаи маркази миллии тестӣ ва баъдан дар назди ҳайати ҳакамон сурат гирифта василаҳои муайян намудани ғолибон тақвият бахшида шуданд. бо назардошти тағйироти ворид гардида маблағи умумӣ барои баргузорӣ ва қадршиносии ғолибони озмун 9 миллиону 870 ҳазор сомониро ташкил дода, нисбат ба соли 2025 ки барои гузарондани ин озмун 9 миллиону 220 ҳазор сомонӣ ҷудо гардида буд, 650 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. баргузории озмуни мазкур таи солҳои 2021-2025 нишон дод ки миёни ҷавонону наврасони кишвар таваҷҷӯҳ ба омӯзиши илмҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ ба маротиб зиёд гардида, барои дарёфт ва тарбия намудани мутахассисони баландихтисоси муҳандисию техникӣ замина гардидааст. дар ин баробар дар соли 2026 озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман низ баргузор мегардад. ин озмун соли шашум аст ки зери сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади дарёфти
دریافتی استعدادهای نو در ساحه‌های صنعت موسیقی، سرآیندگی، صنعت تصویری و دیزاین، انتخاب نمونه‌های بهترین آهنگ و سرود و اثرهای رسامی انعکاس کننده فرهنگ گذشته و امروزه ملت تاجیک برگزار کرده می شود. در سال 2026 مبلغ عمومی جایزه‌ها و برگزاری این آزمون 8 میلیون 260 هزار سومانی را تشکیل می دهد. این نسبت به سال 2025 که برای برگزاری آزمون مذکور 7 میلیون 680 هزار سومانی جدا شده بود، 580 هزار سومانی زیاد می باشد. همین طریق غالبان شاه جایزه 100 هزار سومانی، غالبان جایهای یکم، دوم و سوم متناسباً 70 هزار، 50 هزار و 30 هزار سومانی مکافاتانیده می شوند. بعد دو قسم جدا نمودن ژانر اکادمی نامیناسیون نوازندگی تغییرات دیگر آزمون می باشد که داوطلبان می توانند هنر و استعداد خود را در نوازش سازهای ملی و سازهای اروپایی نشان دهند. وابسته به تغییرات ذکر گردیده در سال 2026 شماره غالبان 143 کس را تشکیل خواهد داد. همین طور برای برگزاری آزمون‌های مذکور در سال 2026 در مجموع 26 میلیون و 420 هزار سومانی از حساب مبلغ‌های فوند ذخیروی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جدا کرده می شود. برگزاری آزمون‌های مذکور همچنین ادامه سیاست معارف پرورانه و فرهنگ سالاری پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان روح‌بلندی و تلاش و کوشش بیشتر جامعه را در راه علم آموزی از بر کردن آثار ماندگار فرزندان فرزانه ملت و رشد فرهنگ و صنعت ملی و جهانی با وجود می آورد و هزاران کس از نورسان و جوانان با علم و دانش و استعداد خود غالب گردیده نسل شایسته وطن بودن خود را نشان می دهند. کورس آموزشی تحت عنوان هفته ذهن صنعی در مؤسسه دولتی مرکز تحلیلی اطلاعاتی نزد سرایست معارف شهر دوشنبه آغاز یافت که آن دوام 2 روز ادامه یافته آموزگاران را با مفهوم‌های اساسی ذهن صنعی، برنامه‌های معاصر آن و راه‌های تطبیق آنها در محیط تعلیمی شناس می‌کند. در مؤسسه دولتی مرکز تحلیلی اطلاعاتی نزد سرایست معارف شهر دوشنبه کورس آموزشی تحت عنوان هفته ذهن صنعی برگزار گردید. در مراسم افتتاحی چهاربینی نمایندگان از سرایست معارف شهر دوشنبه، مؤسسه دولتی مرکز تحلیلی اطلاعاتی نزد سرایست معارف شهر دوشنبه، نمایندگان شورای ذهن صنعی نزد وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نو جمهوری تاجیکستان، آموزگاران فن تکنولوژی اطلاعاتی مؤسسه‌های تعلیمی پایتخت اشتراک نمودند. کورس مذکور با تشبث مؤسسه دولتی مرکز تحلیلی اطلاعاتی نزد سرایست معارف شهر دوشنبه و با دستگیری به واسطه سرایست معارف شهر دوشنبه راه اندازی گردیده مخصوص برای آموزگاران فن تکنولوژی اطلاعاتی مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه عمومی شهر دوشنبه پیش بینی شده است. مورد ذکر است که با پیشنهاد پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان 25 ایول سال 2025 مجمع عمومی سازمان ملل متحد قطعنامه مخصوص را تحت عنوان نقش ذهن صنعی در فراهم آوردن امکانات نوین برای رشد استوار در آسیای مرکزی قبول نمود. این سند اهمیت جهانی ذهن صنعی را تاکید نموده سهم تاجیکستان را در تشکل سیاست بین المللی در این سمت بازگو می‌کند. هدف از برگزاری چهاربینی مذکور تطبیق واسطه‌های ذهن صنعی و استفاده فعالانه آن در روند تعلیم و تربیت میباشد. در کورس امروزه آموزگاران فن تکنولوژی اطلاعاتی جلب گردیدند و مقصد گذاشته شده است که آموزگاران معلومات‌های از خود نموده‌شان را در بعضی مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و آموزگاران دیگر فن‌ها نیز می‌رسانند. هفته مذکور در دایره اقدام‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت تطبیق تکنولوژی‌های رقمی و ذهن صنعی در تمام ساحه‌های اجتماعی و اقتصادی خواجگی خلق راه اندازی گردیده. اقدام مذکور قدم‌های اولین است و امیدوار هستیم که نتیجه های آن مثبت خواهند بود. در کار کورس با آموزگاران در مورد امکانات‌های تطبیق واسطه‌های ذهن صنعی در تهیه مواد تعلیمی و تحلیل روند تعلیم و مبادله تجربه صورت گرفت. همزمان به همه اشتراکچیان پاپکای آموزشی دفترچه فهمانده دهنده اوید به ذهن صنعی و برنامه‌های تعلیمی کامپیوتری تقدیم کرده شد که همچون منبع مفید برای استفاده عملی در محیط تعلیمی خدمت می‌کند. با شرافت دورنمای استراتژی و دیپلمات موفق، تاجیکستان توانست مسئله‌های آب و اقلیم را به سطح مشکلات جهانی بلند بردارد و روش‌های نو را برای تامین رشد استوار، انرژتیک و امنیت اکولوژی تشکل دهد. گزارش نوبتی به همین موضوع بخشیده شده است. давоми 2 солаи охир ҷумҳурии тоҷикистон ба маркази байналмилалии эътирофшудаи пешбурди масъалаҳои об ва иқлим табдил ёфтааст. дар ин раванд президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон нақши асосӣ доранд. зери роҳбарии сарвари давлат масъалаҳои об
ҳифзи пиряхҳо ва идоракунии устувори муҳити зист ба авлавияти стратегии давлат ва унсури муҳими амнияти миллӣ мубаддал гардиданд. тоҷикистон ба давлате табдил ёфтааст ки мушкилоти минтақавӣ ва манфиатҳои ҷомеаи ҷаҳониро дар атрофи рӯзномаи об муваффақона муттаҳид ва баҳсҳои коршиносону қабули қарорҳоро дар доираи созмони милали муттаҳид ташвиқ намудааст. дар айни замон тибқи арзёбиҳои институтҳои созмони милали муттаҳид қариб 900 миллион нафар аҳолии сайёра аз нарасидани оби нӯшокӣ танқисӣ кашида, қариб 3 миллиард аҳолии дунё ба беҳдошти замони муосир дастрасӣ надоранд. аз 6.1% аҳолии ҷаҳон ба маҳсулоти ғизоӣ дастрасии кофӣ надоранд ва соли 2030 тақрибан 47% аҳолии ҷаҳон дар минтақаҳое ки фишори шадиди норасоии об доранд зиндагӣ хоҳанд кард. соли 2050 аҳолии ҷаҳон то ба 9 миллиард хоҳад расид ва бо назардошти афзоиши босуръати аҳолӣ, олимону коршиносон то соли 2030 мушкилоти норасоии обро барои қариб 40% аҳолии ҷаҳон пешгӯӣ менамоянд. набудани ҳамоҳангӣ байни давлатҳое ки ҳавзаҳои оби фаромарзиро истифода мебаранд вазъро мураккаб гардонидааст. ҳавзаҳои дарёҳои фаромарзӣ 45% қисмати хушкии дунёро дар бар мегирад. дар ин ҳавзаҳо 145 кишвари дунё ҷойгир буда 40% аҳолии ҷаҳон зиндагӣ мекунад. ҳама гуна ноустувории тавозуни об метавонад боиси ташаннуҷи байналмилалӣ гардад. барои давлатҳои осиёи марказӣ ки пеш аз нисфи оби ҳавзаи баҳри арал аз тоҷикистон сарчашма мегирад, ин мушкилӣ махсусан муҳим аст. мушкилоти обшавии пиряхҳо ин мушкилоти як ҷумҳурии тоҷикистон нест. ин мушкили тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ мебошад. дар ҳақиқат мо мебинем аз таҳқиқотҳои олимоне ки дар антарктида гузаронда мешавад, дар арктика гузаронда мешавад ва дар ҳимолой гузаронда мешавад, дар тибетин плато гузаронда мешавад ва дар памир алай ва дар тианшон гузаронда мешавад. тамоми он таҳқиқотҳо шаҳодат аз он медиҳад ки пиряхҳо ҳаҷмашон кам шуда истодаанд ва суръати обшавии пиряхҳо зиёд шуда истодаанд. ҳамаи ин талаб мекунад аз олимон пешниҳод намудани методология, пешниҳод намудани технология барои ҳифзи пиряхҳо ва худи ҳамин конфронс тамоми олимони рӯи заминро бо ҳам якҷо меорад ва дар ин конфронс мо метавонем ки ҳанамон таҳқиқотҳои навин ва технологияи навине ки аз ҷониби кишварҳои мутараққӣ барои ҳифзи пиряхҳо, барои мониторинги пиряхҳо истифода мешавад, аз онҳо мо таҷриба гирем ва дар оянда бо ҳамкорӣ бо ин шарикони рушд, бо ин олимони кишварҳои мутараққӣ густардатар гардонем ҳамкориҳоро ва мо тавонем ки дар арсаи байналмилалӣ дастовардҳои илмиву инноватсионии ҷумҳурии тоҷикистонро барои ҳифзи пиряхҳо пешниҳод намоем. маҳз президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муаллиф ва ташаббускори чунин қарорҳои калидии қабулкардаи Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид мебошанд, ки ба фаҳмиши ҷаҳонии масъалаҳои об ва иқлим таъсир расониданд. аз соли 2018 инҷониб Тоҷикистон мизбони раванди оби Душанбе мебошад. ин механизми байналмилалӣ барои мубодилаи таҷрибаҳои беҳтарин ва таҳияи роҳҳои ҳалли масъалаҳои об мебошад. он яке аз платформаҳои мақсаднок барои омодагӣ ба конфронси дуюми оби Созмони Милали Муттаҳид буд, ки соли 2023 дар Нью-Йорк бо ташаббуси Тоҷикистон ва шоҳигарии Нидерландия баргузор шуд. дар ин конфронс зиёда аз 10,000 намоянда иштирок карда 700 иқдом ва садҳо пешниҳод дар робита ба беҳтарсозии идораи захираҳои об мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ дар ин ҳамоиш чунин таъкид намуданд. об бояд ҳамчун омили муттаҳидсозандаи василаи сулҳ, рушд ва ҳамкории кишварҳо дар миқёси байналмилалӣ арзёбӣ гардад. тоҷикистон зиёда аз 2300 кӯл 705 километри мураббаъ дорад, ки иқтидори умумии онҳо 46.3 километри мукааб, аз ҷумла 20 километри мукааб оби ширин мебошад. шумораи обанборҳо 11 адад буда, ҳаҷми умумии муфиди онҳо 7.5 километри мукааб аст.
тоҷикистон нишон медиҳад ки масъалаҳои об метавонанд ҳамчун абзори ҳамкорӣ ба ҷои муқовимат хизмат кунанд. модели пешниҳодшудаи ҷумҳурӣ таҳқиқоти илмӣ, мубодилаи маълумот, идоракунии устувори обҳои фаромарзӣ, рушди энергияи сабз ва мутобиқшавӣ ба иқлимро дар бар мегирад. коршиносон бо назардошти он ки дар саросари ҷаҳон зиёда аз 200 дарёи баҳсбарангези фаромарзӣ мавҷуд аст, ин равишро асос барои пешгирии низоъҳои эҳтимолӣ мешуморанд. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе чорабинӣ фарҳангию фароғатии хайравӣ баргузор гардид ки ҳадафи он дастгирии иҷтимоӣ, болидахотирии кӯдакон ва таҳкими рӯҳияи инсондӯстӣ дар ҷомеа мебошад. маълумоти бештар дар ин бора. дар муассисаи давлатии мактаби бачагонаи санъат ба номи Одина Ҳошим бо мақсади дастгирии кӯдакон, тарбияи ҳисси инсондӯстӣ ва болидахотир гардонидани тарбиятгирандагони муассисаҳои иҷтимоии пойтахт барномаи рангини хайриявӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ намояндагони сохторҳои дахлдор, тарбиятгирандагони мактаб-интернатҳои пойтахт, омӯзгорон ва аҳли фарҳанг иштирок намуданд. барномаи фарҳангӣ хеле рангину пурмуҳтаво буд. иҷрои суруду рақсу таронаҳои дилнишин, саҳнаҳои ҳаҷвии шавқовар ва намоишҳои ҷолиби саҳнавӣ хотири ҳозиринро шод гардониданд. саҳнаҳои ҳаҷвӣ ки бо мазмуни тарбиявӣ ва иҷтимоӣ таҳия шуда буданд, таваҷҷӯҳи кӯдаконро ҷалб намуданд ва фазои хандаву шодиро фароҳам оварданд. ташкил ва баргузории чунин чорабиниҳо далели равшани таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбати шаҳри Душанбе ба масъалаҳои иҷтимоӣ, дастгирии кӯдакон ва рушди фарҳанг дар ҷомеа мебошад. зеро маҳз тавассути чунин иқдомҳои созанда фазои солими маънавию иҷтимоӣ ташаккул ёфта барои тарбияи ҳамаҷонибаи насли наврас, ошкор ва рушди истеъдодҳои ҷавон, боло бурдани завқи эстетикӣ ва тақвияти арзишҳои миллӣ заминаи мусоид фароҳам мегардад. баргузории чорабиниҳои фарҳангию фароғатии хайриявӣ ҳамзамон ба таҳкими ҳамбастагии иҷтимоӣ, густариши рӯҳияи меҳрубонӣ ва бедор намудани ҳисси ғамхорӣ нисбат ба кӯдакон мусоида намуда, саҳми муассир дар рушди устувори ҷомеа мегузорад. ин гуна ташаббусҳо нишон медиҳанд ки роҳбати шаҳри Душанбе ба масъалаҳои иҷтимоӣ ва фарҳангӣ бо масъулияти баланд муносибат намуда, дастгирии кӯдакон ва насли наврасро яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии худ қарор додааст. дар доираи омодагӣ ба қисми ниҳоии ҷоми Осиё 2026 мунтахаби наврасони то 17-солаи Тоҷикистон оид ба футбол таҳти роҳбарии Далер Кайосов моҳи январ 2 бозии дӯстона анҷом медиҳад. дастаи мо бо тимҳои то 17-солаи Арабистони Саудӣ ва Амороти Муттаҳидаи Араб нерӯ месанҷад. ҳар ду бозӣ дар шаҳри Дубай баргузор мешавад. ёдовар мешавем ки қаблан 16 иштирокчии ҷоми Осиё 2026 миёни дастаҳои то 17-сола дар Арабистони Саудӣ маълум шуда буданд. ҷоми Осиё 2026 миёни дастаҳои то 17-сола аз 7 то 24 майи соли 2026 доир мегардад. федератсияи байналмилалии футбол рӯйхати расмии доваронро барои ҳакамии бозиҳои байналмилалӣ дар соли 2026 нашр кард. дар муқоиса бо соли гузашта квотаи доварон барои Тоҷикистон зиёд карда шудааст. ба рӯйхати ФИФА 18 намояндаи кишвари мо шомил гардид. 7 довари ФИФА, 8 ёвари довари ФИФА ва 2 довари футзали ФИФА. илова бар ин 4 довари тоҷик Гулмуроди Саъдулло, Абдулло Давлатов, Амирҷон Хоркашев ва Зуҳал Хуҷаназарова ба рӯйхати расмии видеодоварони ФИФА шомил гардида, ҳақ доранд бозиҳои байналмилалиро ҳамчун вар ҳакамӣ кунанд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии вақт ба анҷом расид. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома доранд. хайр, пирӯзу саодатманд бимонед.